ассалому алайкум дӯстони азиз. Подписчикҳо ҳама каса созен хубен. Айни ҳол дар селхозтехника ноҳияи Восида қарор дорем. Дарвозаҳоро абзор мекунем. Бардор азиз, нархи навои дарвозаҳоро тамошо кунем. Иҷа дукони мо дӯстони азиз. Якчанд маркаи дарвозаҳо ки шуморо шинос мекунам. Тамошо кунем, шояд маъқултон шава. Иншоалло заказ кунем. Подзаказ ҳам тайёр мекунан. Мисол тайёрош ҳам тайёртон мекунан. Кортона худо хоҳад буд мекунан. Хоб ака, нарх навои дарвозаҳо ай чанд сум сар мешавад? То чанд сумона ҳай? 4 дарвоза. 4 басе, а? Ами чанд сум ҳай? Металлиш нол. 5200 дастафка установка, а? Кадом тарафо шумо дастафка бепул дорен, кадом тарафо пулаки? Базар мо тарафи Ховалин, Шуробод, Муъминобод, Фатор, Московский, анҷо мақсад нояк восе. Мақсад дастафка установка дорем. Баъд дигар тарафо баъд шаҳр, мақсад Ваҳда, тарафо тамоми Тоҷикистон мебарем дастафка установка. Усунш бо ба муомила мешава бародар. Ами дарвоза чанд сум ака мисол? Чанд ба чанд металлиш? 4 басе 09 металли 4 басе металли 09 бародарҷон 4500 дастафка установка бародарҷон. Ана яка чӣ маркаи дарвоза якаи? Номиш чӣ якаира? И дарвозаи мо дарвозаи қарор дорад дар ноҳияи восе, мақсад металлои 1.8 профилои 2.5 5 басе 11000 сомон дастафка установка дорем. Мақсад металлои хубай бали бародар. Анаи шафқатшака инай. Бале. Ҳамиро дохил мешавам да? Бале, бале. И 5 басе. Хоб ин марка дарвоза чанд сум ака? Чанд ба чанд ай? 70 бародарҷон. 4 листашон мезан бародар. Хоб 3500 сум дастафка установка бо муомила мекунем бародарҷон. Хоб ин акаи тараф дарвозаро нишон. Хоб. Анаи дарвозаро бародар тамошо кунен. Нархша меган. И бародарҷон 4 ба 270 металлои якимиш меган 1.3 мебурад бародарҷон. 4500 сум дастафка установка бо муомила дорем бародар. Шумо ака подзаказ дарвоза тайёр мекунед? Бале, заказ қатъан тайёр мекунем. Либои намуд шавха? Либои намуд чанд меган иншаалло ки тайёр мекунем. Ай чанд сум ака то чанд сум подзаказ тайёр мекунед? Ай 3500 сум то 15-20000 дарвоза ҳастаем муда мақсад заказ мекунем. дӯстони азиз, наворо тамошо кунен. Ма шумода дарвозаро нишонтон метам. Баъд рақамҳои соҳибун ка мемонам, худомо занг занен масъя кунен. Ина ин маркаи Хайтек ака? И чанд ба чанд чанд сум ака миё? И 4 ба 280 5500 сум дастафка установка металлои якним. Хоб дӯстони азиз, металлои якним 4 ба 270 нигоҳ кунен дарвозаи Хайтек. Заказ кунен бачаҳои азиз, аз номи канали Саудо ТВ масъя кунен. Ана ин маркаи дарвоза чанд сум ака? Чанд ба чанд ай? И бародарҷон амо 4 ба 3 5500 сум дастафка установка бародарҷон. Металлиш чанд ака? 0 не бародарҷон. дӯстон нигоҳ кунен. Анаи дарвоза мебинен. Мақсад заказ кунен. Яки омада хитонам метонем бинен ноҳияи Восед. Хоб аму дохили районашда қарор дорад бародар азиз. Ай дарвоза. Ака. Ино аму дарвоза қатӣ. Ами дарвоза қатӣ казирокаи адел не. Адел амра чанд сум тайёр мекунед ака? 1000 сомон бародар. 1000 сом барои дарвоза. Хеле ароба ҳам тайёр мекунед ака? Ароба лез хеле ҳалоҷинг. Ҳалоҷинг дорем берун да дорем. Фаҳмом ака. Хулас дӯстон якчанд маркаи дарвозаҳо тамошо кунен. Анаи ҳалоҷинго. И ҳалоҷинго чанд суман ака? Дастафка 4000 сомон. Хоб тарафи сехи диюм брем ака, у тарафа нишон тема. Дӯстон мерем сехи диюм уҷа якчанд маркаи дарвозаҳои дига ҳастанд, нишонтон метем, тамошо кунен. дӯстони азиз, дукони дуюми мо селхозтехника дохил мешен. Дуюм сеюм дукон ай. Ина нигоҳ кунен. Иҷа ҳама мардум дарвоза зестай. Тамошо кунен. дарвозаҳои сифат, дарвозаҳои акаи зиёратша дӯстони азиз. ҳалоҷингҳои фурӯшӣ. нигоҳ кунен дӯстони азиз. ина фурӯши дарвозаҳо. нишонтон метем дарвозаҳоро бинен. иншоалло маъқултон мешава. дарвозаи сомонӣ. Ма акая нишонтон хушрӯ ка дарвозаҳоро ҳамаша баъд бо гап мезанем нарх навоша. ина дӯстони азиз. Лебои маркаи дарвоза дора. Ба заказ мекунанд, под заказ. Доставка установкаш қатӣ.
аммо шаҳр ноҳияҳое ки мақсад дурдастанд ку дӯстон у тараф бо ягон ҳаққи хизматрасонӣ ҳаққи дастсафка талаб мекунанд. И территорияи восеъ хоб Фархор, Кӯлоб, и тараф Ҷаврез, Қунтепаву Қурбоншаҳида и тарафҳо дӯстон азиз дастафкашон бепул мешавад. Хулас аммо тамоми шаҳр ноҳияҳо дастафка мекунанд, ҷои дурдаст яъне ки сумакӣ мешавад. хитон боз маслиҳат мекунем бародар азиз. Акай зиёратшо, ҳамин дарвозаи арзонтон куҷо дар нишон тем видео кунем? Чанд сум сол? Анаи ҳамин чанд сум ака? ин номи чие дарвоза ака? Дарвозаи 4 листа 3500 сум. Ҳамин аз номи канали мо гап зад арзонтон мекунем иншоалло. иншоалло ба амри Алло. Беҳтарин акаҷон, беҳтарин. Ин ҳамин дарвозаи кабут ака нишон тем. Ҳамин чанд сум ҳамин? Ин ҳамин дарвоза. ин кабут 6500 сум доставка установка бародарҷон. 6500 сум. бале бо муомила мекунем бародарҷон. ишани 6500 сум бародарҷон. Ё чанд ба чанд ака? 4 ба 3 бародарҷон. 4 ба 3 6000. бале бародар. Хоб ин тараф биём. хоб бародарҷон. ин бародар 4 ба 3 ба металлои хубаи 9000 сомон доставка установка. Анаи дарвозаро дӯстон тамошо кунед. Ҳамиш гарени маъқул шид. Иш чӣ хела ака? ин бародар 4 ба 2 4 ба 3 листои 8 дарвозаи 8 листай 4500 сум доставка установка бародарҷон. Видеошон хушрой ака? бале бале бародар. бо ҳаст ира чанд намуд глоша дорим бародар. хоб дӯстон азиз чӣ хеле ки шоҳиди ю гаштем, навора тамошо кардем, маркаи дарвозаро нишонтон додем. бисёри бачаҳо айрусия тамошо мекунанд. хоб заказ кунед дарвозаро, дарвозаи босифат, дарвозаи акай зиёратшо, иншоалло беҳтарин дарвозаҳо. рақамҳои соҳибмулк мемонем, тарафи дасти роста нигоҳ кунем, мемонем ҳамроҳи ака бо оиди нарх навои дарвозаҳо чақчақ мекунем, заказ мекунем. либои маркаи дарвозаро тайёр карда метавонад бачаҳо азиза. ина дӯстон, адрес ноҳияи восеъ, дохили район. зиндаву сарбаланд бошед, наворда лайк монен ва барои реклама тарафи дасти чапа нигоҳ кунед, рақамҳои рекламаи хидмат мемонам. дасти рост оиди дарвоза чӣ саволо боша агар метавонем муроҷиат кунем бародар азиз.